рост 100% бародар намефурад тамошо накард. Ҳозитра истифода бурдесан одамое ки ба фикр маи гапҳои Тамаев гап чапе ки ҳозир байни Тамаев хас бирафтесай дар байни Барону Абдурозиқ рафтесай ҳами хел ки чад накни ба лабол меброй ин ҳамҷа перепискаи Тамаев мемонам дар тоҷики худмон як шербачаи тоҷики дигар соҳиби якта электромобил дар прямои эфири як блогери қазоқистонӣ шид ки ширкати ҳамсафар ҳамеша барои шумо хизмат хоҳад кард. барои убур кардани сарҳад аз Москав ба Қазоқистон бе ягон душворӣ мо шуморо мегузаронем. мо барои шумо беистироҳат кор мекунем ва ҳатто агар муҳлати ҳуҷҷатҳои шумо гузашта бошад ҳам боке нест, инро низ ҳал мекунем. мо 13 соли таҷрибаи корӣ дорем ва зиёда аз 6 мошинҳои хуби замонавӣ дар хизмати шумо хоҳад буд. танҳо ба мо бовар кунед ва мо ба шумо содиқона хизмат хоҳем кард. салому алайкум подписчикони канали Меҳроб Про. Иншаллоҳ боварӣ дорам ки ҳаматон созен хубен бародаро. Як бор дигар ҳаматона барои моҳи шарифи Рамазон муборакбод гуфта ба шумо тамоми тансияти бо қуввати ҳама чиро таманно дорам. бародаро якда темаи бениҳоят муҳима чақчақ мекунем. ногзаронда тамошо кунем. лайка фаромӯш накунем. дирӯз рости як бародари тоҷики худмон як шербачаи тоҷики дигар соҳиби якта электромобил дар прямои эфири як блогери қазоқистонӣ шид ки бениҳоят мардуми тоҷик зур дастгирӣ кардан. баъд ҳамиҷа як чиза қайд кунам ки бародаро ки динаяда видео барои умедҷон ки пеши Гусейн Гасанов рафтагӣ буд видео мондагӣ будам чандин тавоиш пайдо шид навис ки ай ҳамин соҳиби мошинши ба шумо чи охи чи дар кора видео мекунед хело хел рост 100% бародар намефурад тамошо накард. барое ки бародар дар у гиве ки бачаҳои тоҷико ки иштирок карда буданд ройгон буд соҳиби ин маркаҳои мошини қиматбаҳо кшидан дар уҷа ғайри тоҷика қариб 10-15 миллати дигар буд ки ҳама миллати хича дастгирӣ карда иса буд ки карки соҳиби чӣ мешавад. Неки ин сеюм гиви қиматбаҳое мешавад ки ҳамаша шербачаҳои тоҷики худмон мебаранд. чӣ хел мо дастгирӣ намекунем вақте ки мебинем ки як тоҷики худмон ки мебарад дар насиби тақдириш ки ҳастай чӣ хел мо хаб мешинем бародаро. хай худат ки ба филм хуб фаҳмидӣ барое ки мо дар ягон фоида ва ягон чизе не ки мо бояд тоҷико хаб нашинем ки бояд мо муаррифӣ кунем. ҳозир любой миллат ҳам медроя мебинам мегӯяд на самом деле бин ки ин як бачаи тоҷик соҳиби мошин шид ин қадар блогерҳо дар бораш гап зесан дар ин қадар интернетҳо паҳн кардасан ки тоҷик соҳиби ҳамхел чиз шид. баъд як чизи дигара бародаро ба сами ҳаматон барасонам. як ду рӯз пеш Тамаев блогери машҳуре ки ҳаматон мешиносен чӣ хеле ки Барону Абдурозиқ якҷоя кор мекарданд Тамаев қатъи хасби кор мекард. дар навори пешина як та 7 миллион арзиш доштак дар гив мондагӣ буд бачаи тоҷики худмон ки бо номи Бобоҷон бридагӣ буд недавна як мошини дигар 32 миллион рубл дар мехара Lamborghini ҳам хел ба фикрам ки ном дора суратча дар Instagram ки мемона ки мега ки ҳам хел мошина харидам хасби медроя менависа ки хта реклама кардестай мошини прокат қатъи баъд бениҳоят чӣ мешавад Тамаев дар ғазаб мешавад мегарда мега ки додар матхара уважат мекунам чӣ хеле ки ҳозитра истифода бурдесан одамое ки ба фикр маи гапҳои Тамаев маълум мешавад ки айни хол хасби қатъи Тамаев кор накардесай. маълум мешавад ки хасби кам мегарда мега ки одамое ки қатъишон айни хол кор карда истифода бурдесан не ки ба ҳамаи гапе ки гуфтагӣ агар ки отвечат накунӣ ба лабол меброй ин ҳамҷа перепискаи Тамаев мемонам. ба сами ҳаматон барасонам ки рости солҳои 2021 ва филм ахири 22 буд ки ҳамин гап чапе ки ҳозир байни Тамаев хасби рафтесай дар байни Барону Абдурозиқ рафтесай буд ҳамин хел ки гапҳошо нофаҳмӣ шидан ки чӣ худоман худаш медонад ки дар байни ё чӣ гузаштагия ки чӣ дили надоштак ира ғайри худоман ҳеҷ каво гуфта наметавонад бародаро. не ки мо ҳама каса хоҳонем ки ягон каса якдигар ҷидо нашаванд дар бари якдигараш ҳаракат кунанд пешравӣ кунанд. мо тамошобин фақат дастгирӣ мекунем. як бори дигар бародаро ҳазор раҳмат ба диққататон ки бениҳоят дастгирӣ мекунем гап надорам дастгиритонда. ба ҳар яки шумо ба самтон барасонам ки кор дар компанияи озон бародаро кор бениҳоят осонад ба таври онлайния ин ҳами рақамҳоро мемонам занг мезанед ҳамон дар бораи кор бениҳоят маълумоти пурра дорам метатон занг бизанед айноми канали мо бо ҳатман дастгиритон мекунад. кор осонад дар ҷои шиштон фақат дар дастон як телефон метавонед ки онлайн ё ки офлайн. онлайн яъне ки ба тарзи интернетӣ офлайн бошад меред харид мекунед меёред савдо мекунед фақат як роҳи бизнес ягон роҳи фреб ягон чӣ нест фақат бизнес дар ҷои шиштон пул кор мекунед. мисол меред як кросовкара мехаред кросовкара аз мери 48 шумо 44 мепӯшед медроед озон дар нақша менависем бо ай пули харидагитон як баробар қимат мефурӯшед.
ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ай ҳаматон акаву додаро сахт миннатдорам. боқӣ ҳаматона худованд нигаҳбон боша бародаро. мо хурсандем ки ҳама вақт дар бари мо ҳастем. Зинда бошем.